Салому дуруд, мehmoнони азиз, ҳозирини гиромӣ. Мы приветствуем вас на ежегодной традиционной церемонии награждения Федерации футбола Таджикистана. Инак боз як соли наку, соли пурфайз ва серҳосил пушти сар шуд. Федератсияи футболи Тоҷикистон ҳамчун ниҳоди фаъоли варзишии кишвар соли 2021-ро бо натиҷаҳои таърихию арзанда ҷамъбаст намуд. Безусловно, уходящий год был плодотворным и богатым на знаменательные события. Чего только стоит участие сразу 3 таджикских команд на континентальных первенствах. Равшана и Худжана в Кубке АФК, а Истиклола в Лиге чемпионов. Причем Истиклол в своем дебютном выступлении в самом престижном клубном турнире Азии смог повергнуть всех в шок. В самом начале был в ранге аутсайдера, а в конечном итоге вышел с первого места в плей-офф. бале, шикасти дастаҳои қавии қурра аз қабили Шабоб ал-Аҳли, Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ ва АГМК Узбекистон Истиқлолро дар сархати хабарҳои расонаҳои хабарии қурра қарор дод. Ногуфта намонад ки Ал-Ҳилоле ки Истиқлоли Тоҷикистон бо ҳисоби 1-4 шикаст дод, қаҳрамони Лигаи Чемпионҳои Осиё шуд. яъне ки мо гуфта метавонем, мо қаҳрамони феълии Осиёро торумор кардем. Безусловно, если бы действовали правила бокса, то, повергнув чемпиона, его титул достался бы нам. Но, к сожалению, в футболе действуют чуть другие правила. ҳамзамон баромади мунтахаби то 23 солаи Тоҷикистон ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё 2023, ҳунарнамоии бисёр ҷаззоби мунтахаби Тоҷикистон дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон низ аз зумраи натиҷаҳоест ки дар таърихи футболи меҳан сабт мешаванд. Таким образом, по традиции, к концу года Федерация футбола Таджикистана, анализируя все достижения и результаты, определяет и награждает лучших из лучших в различных номинациях. воқеан ҳам соли 2021 соли бобарор буд. Натиҷаҳо, дастовардҳо ва навгониҳо ҳама бесобиқаанд. А теперь давайте вспомним самые яркие моменты футбольного года Таджикистана. Внимание на экран. федератсияи футболи Тоҷикистон баҳри пешбурди соҳаи футбол ҳамчун ниҳоди ягонаи идоракунанда фаъолият намуда, дар татбиқи кулли барномаҳои рушди футбол дар ҷумҳурӣ саҳми бориз дорад. аз ҷониби давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ин самт ғамхориҳои беназир зоҳир гардида, дар аксари манотиқи мамлакат варзишгоҳҳои муосир сохта ба истифода дода шуданд ва ин анъана то кунун идома дорад. соли 2021 фарогирии доираи васеи насли наврасу ҷавон ба омӯзиши нозукии футбол ба роҳ монда шуд ки ин дар ҷолиб гардидани дастоварду навгонӣ ва беҳтар шудани кори минбаъда дар соҳаи футбол замина гузошт. аввалин лоиҳаи футбол барои ҳама дар шаҳрҳои Душанбею Кӯлов ва Хуҷанд миёни наврасони аз 7 то 11 сола амалӣ гашт. мусобиқаи анъанавии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар манотиқи кишвар дар 2 марҳила бо ҷалби дастаҳои зиёд сурат гирифт ки бошгоҳи Истиқлол ғолиби мусобиқот шуд. мунтахаби ҷавонони Тоҷикистон дар мусобиқаи ҷоми рушд 2021 дар шаҳри Мински, Беларус миёни тимҳои Қазоқистон, Молдова, Беларус ба мақоми аввал даст ёфт. тими миллии футболи ҷумҳурӣ дар шаҳри Дубай бо мунтахаби Урдум 2 бозии рафиқонаи байналмилалӣ доир намуд ки ин марҳилаи аввалини омодагии дастаи якачини кишвар ба мусобиқаҳои соли 2021 маҳсуб мешуд. барои беҳтар намудани маҳорат ва малакаи мураббиёну доварон, инспекторону менеҷерҳо, духтурону дигар кормандони соҳаи футбол аз рӯи дараҷаҳои гуногун бахшҳои бозомӯзӣ бо даъвати мутахассисони варзидаи Федератсияи футболи байналмилалӣ ва Конфедератсияи футболи Осиё гузаронида шуд. лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд ҳамчун воситаи асосии ҳавасмандгардонӣ
амалӣ мешавад. дар рӯзи таҷлили футболи бонувон ва иди модарон дар шаҳри бохтар фестивал ва дигар чорабиниҳои ҷумҳуриявӣ дар сатҳи баланд доир шуданд. мусобиқаи ҷоми лигаи футболи тоҷикистон дар истироҳатгоҳи баҳористон оғози марҳилаи тайёрӣ ба мавсими футбол буд ки дастаҳои файзканд, равшан ва хатлон ба се зинаи аввали ифтихорӣ шарафёб гардиданд. марҳилаи дуюми мусобиқоти қаҳрамонии қатар 2022 барои тими миллии тоҷикистон имконияти олии роҳхат ба даври баъдии чемпионати ҷаҳон буд. миллипӯшони мо дар майдони худ мунтахаби муғулистонро бо ҳисоби 4-1 шикаст доданд. сипас дар осака бо тимҳои миллии ҷопону миянмар нерӯ санҷида аз таносуб ва натиҷаи дигари гурӯҳ мунтахаби тоҷикистон ба даври охирини мусобиқот роҳ наёфт. дар ин сол мавсими нави футбол бо баргузории мусобиқаи суперҷоми тоҷикистон оғоз гардид. бошгоҳи истиқлол дар ин марҳила зафар ёфта маротибаи даҳум барандаи ҷоми мазкур шуд. мусобиқаи бонуфузи сол ки дар таърих бори аввал ба воқӯъ пайваст, ин бозиҳои лигаи чемпионҳои осиё ба ҳисоб меравад ки истиқлол дар шаҳри ар-Риёзи Арабистони Саудӣ бо дастаҳои пурқуввати қитъа нерӯ санҷид. чемпиони феълии ҷумҳурӣ дар сабқатҳои гурӯҳи Б бо дастаҳои Шабоб Ал-Аҳлии Аморати Муттаҳидаи Араб, АГМК-и Узбекистон ва бошгоҳи шӯҳратёру овозадори Ал-Ҳилоли Арабистони Саудӣ барои рохати марҳилаи баъдии мусобиқоти бонуфузи қора сазоворона нерӯ санҷид ва бо маҳорату малакаи баланд ифтихормандона шарафи футболи тоҷикро ҳифз намуд ва дар гурӯҳи худ мақоми аввалро соҳиб шуда ба марҳилаи якҳаштниҳоии бозиҳои лигаи чемпионҳои осиё баромад ки ин саҳифа токунун дар футболи меҳан назир надорад. бозии якҳаштниҳоии мусобиқоте ки дар тоҷикистон доир шуд, чемпиони бисёркаратаи мамлакат Истиқлол дастаи Персеполиси Эронро дар майдони худ истиқбол гирифт. рақобати таърихӣ дар ҳузури мухлисони сершумори футболи тоҷик боис шуд ки бисёр хотироти негро барои насли имрӯзу ояндаи кишвар ба ёдгор гузошт. мусобиқоти лигаи якуми мамлакат бо иштироки 12 даста дар ду марҳила сурат гирифт ки бошгоҳи регартадази шаҳри Турсунзода ба дарёфти мақоми аввал мушарраф шуд. дастаи навтаъсиси равшани ноҳияи Зафаробод соҳиби медалҳои нуқра гардид. бошгоҳи ҳосилоти ноҳияи Фархор сазовори ҷоизаҳои биринҷӣ шуд. дастаи пешсаф Регартадас ва Равшан ҳаққи иштирок дар чемпионати 31-уми мамлакат миёни дастаҳои лигаи олиро дар соли 2022 пайдо намуд. дар ин давом бо ибтикори роҳбарияти Федератсияи футболи Тоҷикистон дар ноҳияи Кушониён майдончаи муосири варзишӣ қомат афрохт. майдончаҳои дигар низ дар доираи барномаи давлатии рушди футбол дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон барои сокинони ин минтақаи кӯҳистони кишвар мавриди истифода қарор дода шуд ки дар расми ифтитоҳи он асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иштирок намуданд. мусобиқаи ҷумҳуриявии наврасони аз 13 то 18 сола дар лигаи пешсаф ва умед доир гашт ки ду дастаи РШВ-7 ва тими ҷавонии ноҳияи Ҷабор Расулов ҷойҳои аввалро соҳиб шуданд. ҳамчунин дастаҳои ваҳдати ваҳдат, РШВ-7 Душанбе ва Равшани шаҳри Кӯлоб мақомҳои ифтихориро ба даст оварданд. тими Равшани Тоҷикистон дар марҳилаи муқаддамотии ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё дар шаҳри Бишкеки Қирғизистон бо бошгоҳҳои аҳали Туркманистон ва Дордои Қирғизистон нерӯ санҷид. ҳамчунин дастаи дигари моҳ Хуҷанд дар ин мусобиқот ҳам ширкат варзида бо тими Алти Насири Туркманистон алайи Қирғизистон ва Насафи Узбекистон рақобат намуд ки ин рӯйдод ҳам бори аввал баъд аз рохати дастаи Истиқлол
ба Лигаи Чемпионҳои Осиё ба вуқӯъ пайваст. барномаи махсуси президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон таҳти унвони футболи деҳа ба деҳа амалӣ гашт, ки ин як рукни асосии мукаммалгардонии футбол дар мамлакат маҳсуб меёбад. чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои бонувон доир шуд, ки тамоюлу пешрафти футболро дар миёни духтарон бори дигар ба вуҷуд овард. бошгоҳҳои хатлони бохтар, зебонистои шаҳри Душанбе ва суғди вилояти суғд бо дарёфти имтиёзҳои зиёд ғолибони мавсим ба ҳисоб мераванд. ҳамчунин рақобати ҷолиби дастаҳои бонувони то синни 15 ва 17 низ сурат гирифтанд, ки хубони бошгоҳҳои Бишкенти ноҳияи Носири Хусрав, Ҷавонии ноҳияи Ҷабор Расулов, Паншери Ҷалолиддини Балхӣ ва Навбаҳори ноҳияи Масчоҳ ду марҳилаи рақобатҳоро бо муваффақият анҷом дода ба зинаҳои ифтихорӣ ноил шуданд. вохӯриҳои дӯстонаи байналмилалии мунтахаби футболи Тоҷикистон дар шаҳри Басра бо тими Ироқ мусовӣ бидуни гол ва бо мунтахаби Тайланд дар шаҳри Дубаи Аморати Муттаҳидаи Араб бо натиҷаи 2-2 ба анҷом расиданд. чемпионати кишварҳои Осиёи марказӣ миёни бонувони то 20 сола бо ширкати дастаҳои Эрону Афғонистон, Узбекистону Тоҷикистон ва Қирғизистон дар шаҳри Душанбе доир гардид, ки он аз ҷониби намояндагони Конфедератсияи футболи Осиё баҳои муносиб гирифт. камёбии мусобиқаи суперҷоми Тоҷикистонро дастаи футзали Шорокомпанияи шаҳри Душанбе баъд аз шикасти рақиби азалии худ бошгоҳи Сепари шаҳри Хуҷанд соҳиб шуд. ҷараёни нерӯсанҷии дастаҳои Лигаи касбии футзали мамлакат ҳамасола чун анъана баргузор мегарданд, ки дар ин соли ҷашнӣ 6 даста барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ мубориза бурданд ва дар натиҷа бошгоҳи Шорокомпания ба мақоми аввал, сипар ба ҷои дуюм ва пойтахт ба зинаи сеюм шарафёб шуданд. мусобиқоти Лигаи дуюми футболи кишвар дар минтақаҳои Суғду Хатлон, Рашту шаҳру ноҳияҳои тобеи Марказ ва шаҳри Душанбе ҷолиб сурат гирифта, дар ду давраи бозиҳо 34 даста барои унвонҳои ифтихорӣ ва рохат ба марҳилаи баъдии Лигаи якум мубориза бурданд. мусобиқаи байналмилалии ҷоми миллатҳои араб дар кишвари Миср баргузор шуд, ки тими наврасони ҷумҳурӣ бо дастаҳои Марокко, Ҷибути, Миср ва Аморати Муттаҳидаи Араб сабқат намуд. чемпионати кишварҳои Осиёи марказӣ байни дастаҳои мунтахаби то 17-солаи мамлакатҳои Узбекистону Эрон, Афғонистону Тоҷикистон гузаронида шуд, ки ин ҳам як қадами қавии дастаҳо барои фардои дурнамои футболи бонувони Тоҷикистон буд. мусобиқаи байналмилалии футзал дар шаҳри Бангкоки Тайланд идомаи омодагии тими футзали Тоҷикистон ба мусобиқаҳои берун аз кишвар маҳсуб меёфт, ки даста бо мунтахабҳои Миср, Эрон, Литва ва Мозамбик бо озмоии сазовор анҷом дод. фестивали футбол миёни духтарон дар бархе аз ноҳияҳои вилояти Суғду Хатлон ва шаҳри Душанбе бо тантана доир карда шуд. ду бозии рафиқонаи мунтахабҳои футболи 15-солаи Тоҷикистону Узбекистон дар шаҳри Душанбе доир гашт, ки ин тадбир барои такмили маҳорати шогирдони Зайниддин Раҳимов заминаи мусоидро ба миён овард. вохӯриҳои санҷишии тими то синни 23-солаи кишвар бо дастаи Баҳрайн дар шаҳри Манама бо натиҷаи мусовӣ хатм шуданд, ки ин як навъ марҳилаи омодагии мунтахаб ба мусобиқаҳои байналмилалӣ маҳсуб мешуд. марҳилаи муқаддамотии мусобиқаи ҷоми бонувони Осиё дар Тоҷикистон баргузор шуд, ки мунтахабҳои Тоҷикистон, Ветнам ва Малдив дар он иштирок намуданд. тими бонувони ҷумҳурӣ ба мақоми дуюми ифтихорӣ дар ин рақобатҳо сазовор гардид. дар соли 2021 Тоҷикистон ба макони баргузории мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ табдил ёфт. тими то 23-солаи тоҷик дар шаҳри Дубай бо мунтахаби олимпии Ветнам вохӯрии дӯстона
доир намуд. пеш аз оғози бозиҳои ҷоми осиё 2022 дастаи то синни 23 солаи тоҷикистон бо ҳамтоёни худ аз индонезия бозии рафиқонаи байналмилалӣ баргузор намуд. саҳифаи ҷолиби ин сол марҳилаи муқаддамотии ҷоми осиё 2022 дар тоҷикистон маҳсуб меёбад, ки футболбозони мамлакат дар рақобати аввал тими лублонро бо натиҷаи 1-0, баъдан непалро бо ҳисоби бузурги 6-0 шикаст доданд. новобаста аз натиҷаи сабқати охирин дар муқобили мунтахаби эрон, ҷавонони тоҷик ба марҳилаи ниҳоии мусобиқоти ҷоми осиё бори аввал дар таърихи футболи кишвар роҳхат пайдо намуданд. ҳамчунин федератсияи футболи тоҷикистон бо мақсади рушду густариши футболи меҳан бо федератсияҳои футболи кишварҳои қатар, арабистони саудӣ, қирғизистон, узбекистон ва намояндагони созмони байналмилалии юнисеф ёддошти ҳусни тафоҳум ба имзо расонид. вохӯрии рафиқонаи байналмилалии мунтахабҳои миллии қазоқистон ва тоҷикистон дар шаҳри нусултон ба вуқӯъ пайваст. дар мусобиқаи ассотсиатсияи футболи кишварҳои осиёи марказӣ ки дар шаҳри душанбе миёни наврасони то синни 15 баргузор гардид, тоҷикистон ба гирифтани мақоми дуюм шарафёб шуд. дар сабқатҳои ҳайати ҷавонони дастаҳои лигаи олӣ бошгоҳҳои хуҷанд, истиқлол ва равшан се зинаи намоёнро ишғол намуданд. чемпионати ҷашнии мамлакат бо иштироки 10 дастаи лигаи олӣ дар се марҳила сурат гирифт, ки бошгоҳи истиқлол маротибаи даҳум ба унвони шоён ва ҷоизаҳои аввали мусобиқот шарафёб шуд. дастаи хуҷанди шаҳри хуҷанд дар ин мавсим ҷоизадори медалҳои нуқра муаррифӣ гардид. зинаи сеюм ба футболбозони клуби марказии варзиши артиш насиб шуд ва бошгоҳ аз таърихи мавҷудияти худ аввалин маротиба дар мусобиқоти ҷоми конфедератсияи футболи осиё ширкат меварзад. мусобиқаи ҷумҳуриявии ҷоизаи туби чармин миёни наврасони сину соли гуногун анъанавӣ буда, имсол низ шаҳомати хосаи худро пайдо кард. ба чорабиниҳои федератсияи футболи тоҷикистон дар соли кунунӣ мусобиқаи ҷоми ҷумҳурии тоҷикистон, ки миёни дастаҳои истиқлол ва хуҷанд сурат гирифт, ҳусни анҷом бахшид. охирин чорабинӣ ҳам аз паёми шоёни соли накӯи анҷомёфта дарак медиҳад. конгресси ассотсиатсияи футболи кишварҳои осиёи марказӣ дар сатҳи баланди омодагӣ ва касбӣ дар тоҷикистон баргузор шуд. дар он масъалаҳои рушди минбаъдаи футболи минтақа мавриди баррасии аҳли нишаст қарор гирифт. тасмими якдилонаи аъзоёни конгресс ҷиҳати баргузории аввалин мусобиқаи ҷоми наврӯз муждаи неки соли 2022 хоҳад буд. умед аст, ки чунин таваҷҷӯҳ бар раванди кори бо муваффақонаи федератсияи футболи тоҷикистон мусоидат менамояд. Существует очень много вариаций игры в мяч. Болотный футбол, флорентийский футбол, футбол под водой. Есть также слишком экзотические виды спорта, которые вызывают музыку. Это крабий футбол, где игроки пинают мяч в позе краба. Но наряду с большим футболом у нас в стране особой популярностью пользуется и футзал. По какому критерию я определил, что футзал у нас очень популярен? Парвина, ты когда-нибудь пробовала позвонить и забронировать футзальное поле, футзальную площадку? Не, албатта меҳрибар, ба ман чӣ лозим толор?
Смотри, чтобы забронировать футзальную площадку, нужно звонить и договариваться за неделю вперед, потому что каждый час во всех площадках занят. Это означает, что все играют в футзал. яъне ту гуфтани футзал то он андоза барои мо машҳур шудааст ки мо толори холӣ намеёбем. Знаешь, залов очень много, просто людей, желающих играть, также преувеличивает именно количество залов, но тем не менее, я хочу отметить, что футзал пользуется особой популярностью среди нашей молодежи, и даже взрослые люди постоянно играют в этот вид спорта. медонӣ агар бозӣ ҳам накунам, вале имсол ду мусобиқотро ҷиддӣ пайгирӣ кардам. Ин ҳам бошад чемпионати ҷаҳон оид ба футзал ва лигаи касбии футзали Тоҷикистон. Ва дар воқеъ яъне ҷолибияти футзал аз футбол камие надоштааст. Полностью согласен. Особенно завораживающими проходят финальные матчи между Соро компанией и Сипаром, которые можно назвать классику таджикского футзала. Именно эти команды 4-й год подряд разыгрывают основные футзальные трофеи между собой. имсол бошгоҳи Соро компания тавонист ки ҳамаи ҷоизаҳо серияи про ҷом супер ҷоми Тоҷикистонро моли худ кунад. ҳоло бошад навбати он расид ки мо беҳтарин футзалбози соли 2021-ро муайян кунем. И для объявления лучшего футзалиста сезона 2021 на сцену приглашается заместитель председателя Комитета по делам молодежи и спорта при правительстве Республики Таджикистан Дильшод Назаров. марҳамат. Файзали Сардоров. Файзали Сардоров, Сарбаю. иштибоҳи навбатӣ ва боз метавонад ки гол зарад бозингарони Соро. Дигар чӣ бояд гуфт? Ба Файзали Сардоров муаллифи хетрик дар ин дидор мегардад. файзали Сардоров беҳтарин футзалбози соли 2021 дар Тоҷикистон. Файзали, куда пошел, не торопимся, можно занять центр. Так, мы все знаем, что для улучшения техники обычно футзалисты играют теннисным мячиком. Ты играл? Играл. Значит, у нас для тебя небольшой челлендж. Итак, когда-нибудь чеканил в теннисный мячик? Сколько раз максимальное количество было? Не считал, но мы сейчас теперь совместно с вами посчитаем. Мы можем поставить, сколько попыток нужно. Одна попытка? Давайте. Пожалуйста, вместе будем считать. Файзали Сардоров, лучший футзалист сезона, будет чеканить теннисным мячом. Сколько попыток дадим? 3 попытки. Будем считать лучший результат. Поехали. Ваши аплодисменты, друзья, за первый раз. Да. 7 раз почеканил мячом. Вторая попытка. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15. Третья попытка нужна. Поехали. Нет. Третья попытка неудачная, вторая попытка была лучшей. Файзали Сардоров действительно еще раз доказывает, что он умеет играть не только на футзальном поле, но и теннисным мячом. бале. имсол соли хеле хуб буд барои дастаи мо тавонистем ки се ҷоми Тоҷикистон ята суперкубок ята ҷоми Тоҷикистон и серияи про се кубокро ба даст овардем. ояндаи футболи тоҷик албатта ки кӯдакону наврасонанд.
аз ин хотир федератсияи футболи тоҷикистон ба ин қишри ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мекунад. кам нестанд ғунчаҳои навшукуфтаи футболи тоҷик ки ҳамаро тасхир карданд. Обратив всего лишь один раз внимание на игру и результаты наших подростков и молодежи на различных международных соревнованиях, можно сделать вывод, что политика развития детско-юношеского футбола находится на правильном пути. бале, имсол федератсияи футболи тоҷикистон тасмим гирифт ки ҷоизаи чеҳраи умедбахши солро ҷорӣ карда сазовортаринро қадрдонӣ намояд. Эта номинация очень похожа на Golden Boy от FIFA, то есть мы награждаем золотого юношу Республики Таджикистан. барои муайян кардани чеҳраи умедбахши футболи тоҷик ба саҳна мураббии шоистаи иттиҳоди шӯравӣ собиқадори футбол Шариф Назаровро даъват мекунем. Встречаем Шарифа Назарова. Далер Шарипов из команды «Пахтакор Динамо» Джабор Расуловского района признается самым перспективным молодым игроком. Несмотря на молодой возраст, он уже успел блеснуть в первой лиге страны, забив в составе своей команды 20 мячей, а также став лучшим бомбардиром Лиги Пешсав Ю-18. Поздравляем! ба Далер Шарипов ҷоизаи чеҳраи умедбахши футболи тоҷик муборак бошад. Дополнительная награда самому перспективному игроку сезона. туҳфаҳои хотиравӣ аз номи Шариф Назаров. Это особая честь, когда тебя награждает сам Шариф Назаров. Надо упорно работать, чтобы стать хорошим футболистом. И благодаря своему тренеру я стал таким лучшим игроком. Трудно описать словами, какую огромную роль женщины играют в нашей жизни. Мы восхищаемся тем, как вам удается найти нужные слова, проявлять мудрость, гибкость, милосердие в самых непростых ситуациях. Женщины участвуют в государственном управлении, принимают важнейшие политические решения, развивают общественную деятельность, реализуют крупные бизнес-проекты. И вдобавок, они достойно проявляют себя на спортивном пространстве, в частности и на футбольном поле. боиси хушбахтист ки дар мамлакат сафи дастаҳои футболи духтарона сол то сол афзоиш мегардад. ногуфта намонад футболбозбонувони бомаҳорат миёни ин қишри ҷомеа кам нестанд. ҳоло бошад федератсияи футболи тоҷикистон барои қадрдонии арзандаҳо ҷоизаи махсусро миёни онҳо низ таъсис додааст. Речь идет о лучшей футболистке сезона. бале, аз Зебо Касимова хоҳиш мекунем биёянду исми беҳтарин футболбозбонуи соли 2021-ро эълон намоянд. Имя лучшей футболистки сезона объявит главный тренер сборной Таджикистана по футболу, женской сборной Таджикистана Зебо Гасимова. кист беҳтарин футболбозбону дар соли 2021? Итак, барабанная дробь. Лайло Халимова, муборак бошад. Лайло Алимова признается лучшей футболисткой сезона. Для Лайло этот сезон был очень продуктивным. С 67 забитыми мячами она стала лучшим снайпером женской лиги Таджикистана. В составе «Хатлона» стала обладательницей золотых медалей турнира, а также ярко выступила в составе женской сборной страны на отборе Кубка Азии. Поздравляем! Ташаккури зиёд. Но мы вас отпускаем, Лайло. а он нет. мо туро ҳоло ҷавоб намедиҳем.
аксар вақт мо туро дар майдони футбол мебинем, бисёр маҳорати баланди туро шоҳидем. ҳамакнун мехоҳем ҳозир дар назди меҳмонон бо туби теннис як-ду гӯем туббозиҳои беҳтарини худро нишон дед. Оё метавонем? Но из-за того, что это девушка, мы предоставим ей возможность. Теннисный мяч или же футбольный мяч? Какой более удобный? Футбольный мяч. Давай, Парвина, предоставим без проблем. Футбольный мяч. Есть любимый финт? Хорошо, она говорит, что финты делать не умеет, только умеет забивать. 67 мячей, тому подтверждение, конечно же. Хорошо, чеканка. Поехали. Раз, два, три, четыре. Как будто бы знала, что надела кеды. мо интизор доштем ки лайло бо пойафзоли пошнабаланд меояд, вале ин хел нашуд. Да. О, Отлично, ваши аплодисменты, друзья. Лучшая футболистка сезона. воқеан арзанда, ҷоиза муборак бошад. Ташаккури зиёд. аввалан ба тренерам ва ба дастам ва ба федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон баён менамоям ки маро бо чунин ҷоиза қадрдонӣ кардааст. хушбахтона солҳои охир сафи футболбозоне ки дар хориҷ шарафи футболи тоҷикистонро ҳимоя мекунанд хеле зиёд шуданд. мо дар футболи осиёву аврупо футболбоз дорем ки боиси ифтихор ва сарфарозист. Причем каждый наш легионер является ключевым звеном в своей команде. бале ҳамакнун фурсати он расид ки беҳтарин бозигари тоҷикро дар хориҷи кишвар муайян кунем. И важно отметить, что эта номинация имеет отличительную особенность от предыдущих, так как имеет 3 претендентов на одно звание. Давайте узнаем их имена. Внимание на экран. Итак, в номинации «Лучший таджикский легионер» представлены Эхсони Паншамбе, Наубагор, Узбекистан, Парвизджон Умарбоев, Локомотив Пловдив, Болгария и Шахром Самиев, Торпедо Белаз, Белоруссия. Для определения и объявления лучшего таджикского футболиста, играющего за рубежом, мы... узви кумитаи иҷроияи федератсияи футболи тоҷикистон Шорух Саидзодаро мехонем ба саҳна то исми беҳтарин легионери тоҷикро эълон намоянд. Приглашаем члена исполнительного комитета Федерации футбола Таджикистана Шоруха Саидзода. эҳсони паншанбе футболбози маъшҳуру маъруфи кишвар, сарвони мунтахаби ҷавонони тоҷикистон дар мавсими сипаришудаи суперлигаи ӯзбекистон дар ҳайати навбаҳор 3 гол ба самар расонида муаллифи 2 партофти головар шудааст. ҳамчунин яке аз бозигарони гаронавзиштарини суперлигаи ӯзбекистон ба ҳисоб меравад. Очередная награда в копилке Эхсони Паншамбе. ташаккури зиёд, ҷоиза муборак бошад. мо шуморо ҳоло ҷавоб намедиҳем. барои шумо як имтиҳони нав. шумо бо туб бисёр олиҷаноб бозӣ мекунед. ҳамакнун мо мехоҳем ки ту бо туби регби бозӣ кунед. Побози, туббози бо туби регби. Да, Эхсона все прекрасно знают как одного из самых техничных футболистов нашей страны. И для этого мы специально подготовили необычный экзамен. Регби смотрел? Нравится? Нет. Но это не отменяет наш экзамен. Да, он чуть спущен, мне так кажется, но тем не менее для техничного футболиста, причем лучшего таджикского футболиста, играющего за рубежом, думаю, ничто не должно стать
препятствием. Поэтому под ваши аплодисменты Эхсон чеканит мячом. Поехали. 3, 4, 5. 5! Достаточно, это отлично, отличный результат. Эхсон, еще раз поздравляем вас с этой номинацией, с этой наградой. И желаем Эхсону еще больших успехов в следующих сезонах. Насколько мы слышали, Эхсон, правда или нет? Эхсон, вы можете просто показать, да или нет, что клубы из других лиг, в частности из Греции и Турции, предлагают вам отличные контракты. Есть такое? Да, есть такое, значит уже... Да, европейские клубы уже приглядывают за нашими футболистами. Это говорит о развитии и продвижении таджикского футбола. خیلی خوشحالم که بین بازیگرایی که در دیگر دولت بازی میکنن من رو بهترین حساب کردن و بازیگرایی که در دیگر دولت هستن اونها هم بهترین هستن، از جمله نوردین دولانوف، پرویز ماربویف، شهریدین بابویف، شهرام صفیمیف بسیاری هستند و من خیلی خوشحال هستم که این جایزه رو به دست آوردم. В 2021 году после вручения золотого мяча от France Football Лионелю Месси мир разделился на две части. Одни были довольны, другие посчитали несправедливым данное решение. аз ин лиҳоз кумитаи тадорукоти федератсияи футболи тоҷикистон дар ин самт таҳлилҳои амиқ гузаронда кӯшиш кард то беҳтаринро муайян кунад ки чунин шубҳаҳо пайдо нашаванд. Немало игроков показали отличную игровую форму в этом году, но эти трое по всем аспектам превзошли остальных и именно поэтому вошли в список претендентов на звание лучшего игрока Таджикистана в 2021 году. Внимание на экран. биёед мебинем кисан довталабони ҷоизаи беҳтарин футболбози сол дар тоҷикистон. قوی‌تر زدن فتح‌الله با این سمت خیلی توجه کرد و نهایتاً هم Итак, претенденты звания лучший футболист сезона 2021. Илгомҷон Баротов из Тарафшан, Алишер Джалилов Истиклол и Фатхулло Фатхуллоев ЦСКА. аз ноиби аввали президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам файзуллозода хуршед мирзо хоҳиш карда мешавад барои эълон кардани беҳтарин футболбози соли 2021 дар тоҷикистон ба саҳна оянд. И это самый волнительный момент нашей церемонии. Будет объявлен лучший в номинации «Игрок года». алишер ҷалилов аз бошгоҳи истиқлоли душанбе. Поздравляю. چه گویم این نگرده общ است. این команда استقلال برای که یکی از بهترین команда است در آسیا. برای اینکه благодаря командам партнерам همین نگرده уже دوم بار گرفتیم. از سال یک دو نمیدونم هر سال که گرفتن باز наоборот хурсантар میشه. Мы приглашаем всех победителей номинаций на сцену для памятной фотографии. И это уже добрая традиция Федерации футбола Таджикистана, когда уже ближе к концу церемонии мы фотографируемся, чтобы каждый год смотреть на лучших и восхищаться, какую же они игру показывали. Действительно, они достойны этого, чтобы раз за разом смотреть их игру и восхищаться прекрасным владением мячом, невероятными забитыми мячами, а также радостью после каждого гола. Приглашаем вас.
шумо чеҳраҳои дурахшони футболи тоҷикед. ҷоизаҳо муборак бошанд. шумо пештар, марҳамат. Ближе к центру, чуть вперед. Да. На этом официальная часть церемонии награждения Федерации футбола Таджикистана подходит к концу. Пусть новый 2022 год принесет в дом каждого только счастье, тепло, уют и радость. бигзор футболи тоҷик боз ҳам дурахшон гардаду ҷаҳонро тасхир кунад. Мы с вами прощаемся ровно на 1 год. ба мардуми тоҷикистон ва футболи тоҷик соли хубу бобароро таманно дорем.